Гуфтор дар бунёд ниҳодани китоб. Дили равшани ман чу баргашт аз ӯй, сӯи тахти шоҳи ҷаҳон кард рӯй, ки ин номаро даст пеш оварам, ба пайванди гуфтори хеш оварам. Бипурсидам аз ҳар касе бешумор, битарсидам аз гардиши рӯзгор. Магар худ дирангам набошад басе, бибояд супурдан ба дигар касе. Ва дигар ки ганҷам вафодор нест, ҳамин ранҷро касе харидор нест. Замона саросар пур аз ҷанг буд, ба ҷӯяндагон бар ҷаҳон танг буд. Бар ин гуна якчанд бигзоштам, суханро ниҳуфта ҳаме доштам. Надидам касе каш сазовор буд, ба гуфтори ин мар маро ёр буд. Зи неку сухан беҳ чи андар ҷаҳон, ба назди сухансанҷ фаррух меҳон. Ба шаҳрам яке меҳрубон дӯст буд, ту гуфтӣ ки бо ман ба як пӯст буд. Маро гуфт хуб омад ин рои ту, ба некӣ гарояд ҳаме пои ту. Навишта ман ин номаи паҳлавӣ, ба пеши ту орам магар нағнавӣ. Кушода забону ҷавонит ҳаст, сухан гуфтани паҳлавонит ҳаст. Шав ин номаи хусравон бозгӯй, бадин ҷӯй назди меҳон обрӯй. Чу овард ин нома наздики ман, барафрӯхт ин ҷони торики ман. Бадин нома чун даст кардам дароз, яке меҳтаре буд гардам фароз. Ҷавон буд аз гавҳари паҳлавон, хирадманду бедору равшанравон. Худованди рою худованди шарм, сухан гуфтани хубу овои нарм. Маро гуфт к аз ман чӣ бояд ҳаме, ки ҷонат сухан баргарояд ҳаме. Ба чизе ки бошад маро дастрас, бикӯшам ниёзат наёрам ба кас. Ҳаме доштам чун яке тоза себ, каз ин бод нояд ба ман барниҳеб. Ба кайвон расидам зи хоки нажанд, аз он некдил номдор арҷманд. Ба чашмаш ҳамон хоку ҳам симу зар, бузургӣ бадӯ ёфта зебу фар. Саросар ҷаҳон пеши ӯ хор буд, ҷавонмард буду вафодор буд. Чунон номвар кам шуд аз анҷуман, чу дар боғ сарви саҳӣ аз чаман. На зӯ зинда бинам на мурда нишон, ба дасти наҳангони мардумкушон. Дареғ он камарбанду он гурдагоҳ, дареғ он каи бурзу болои шоҳ. Гирифтор аз ӯ дил шуда ноумед, навон ларз ларзон ба кирдори бед. Яке панди он шоҳ ёд оварем, зи кажжӣ равон сӯи дод оварем. Маро гуфт ки номаи шаҳриёр, гарат гуфта ояд ба шоҳон супор. Дили ман ба гуфтори ӯ ром шуд, равонам бадин шоду пидром шуд.